соҳаи маориф дар рушди ҷомеа яке аз соҳаҳои асосӣ маҳсуб ёфта. Аз ҷониби асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон соҳаи афзалиятнок ва омили таҳкими давлат арзёбӣ гардидааст. низоми маорифи кишвар дар марҳилаи вуруд ба фазои ҷаҳонии таҳсилот қарор дошта, баҳри бароварда сохтани ниёзҳои ҷомеаи муосири кишвар нигаронида шудааст. ҷаҳонӣ шудани таҳсилот водор месозад, ки раванди таълиму тарбия ҷавобгӯй ба стандартҳои давлативу байналхалқӣ бошад. маҳз бо дар назар дошти ин ҳадафҳои дурбинонаву созанда, маориф дар сиёсати иҷтимоии ҳукумати Тоҷикистон соҳаи сарнавиштсоз, афзалиятнок ва омили амнияти миллӣ эълон гардидааст. бахусус дар зинаи таҳсилоти томактабӣ санадҳои меъёрии ҳуқуқии зиёд, аз ҷумла Қонуни Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи таҳсилоти томактабӣ, стандарти давлатии таҳсилоти томактабӣ, низомномаи намунавии муассисаҳои томактабӣ таҳия ва қабул карда шуданд. инчунин дастурҳои таълимию методии таҳия гардида фазои холигии муассисаҳои томактабиро пур намуданд. муассисаҳои томактабӣ ва фарогирии кӯдакон ба таълим ва тарбияи томактабӣ тадриҷан афзуда, теъдоди муассисаҳои мазкур дар ҷумҳурӣ ба 662 ва шумораи тарбиятгирандагон ба 102175 нафар расид, ки дар муқоиса бо соли таҳсилии 2018-2019 26 муассиса ва 5597 нафар кӯдак зиёд мебошад. дар маҷмӯъ фарогирии кӯдакон ба муассисаҳои томактабӣ новобаста аз мақом ва шакли ҳуқуқӣ ба 15.9% расидааст. агар дар ҷумҳурӣ соли 2015 48 кӯдакистони хусусӣ бо фарогирии 3548 нафар кӯдак фаъолият менамуд, имрӯз теъдоди муассисаҳои томактабии хусусӣ ва марказҳои хусусии инкишофи кӯдак 168 ададро ташкил дода, дар онҳо 9234 кӯдак ба таълиму тарбия фаро гирифта шудааст. дар ҷумҳурии 64 мактаби интернат барои кӯдакони ятим, нимятим, бепарастор, кӯдаконе ки падару модарашон гирифтори бемориҳои сироятии барои кӯдакон хавфнок, имконияташон маҳдуд, барои кӯдакони аз деҳаҳои навбунёд ва дурдаст ки муассисаҳои таълимӣ надоранд, кӯдаконе ки муҳити носолими оилавӣ доранд, фаъолият менамояд, ки дар онҳо дар соли таҳсили 2019-2020 8275 нафар таълимгиранда ба таълиму тарбия фаро гирифта шудаанд. таҳсилоти умумӣ ба ташаккули шахсият асос гардида, ҷиҳати рушди он таваҷҷӯҳи хоса зоҳир карда мешавад. теъдоди муассисаҳои таҳсилоти умумӣ 3884 ададро ташкил дода, аз онҳо 315 муассисаи таҳсилоти ибтидоӣ, 442 муассисаи таҳсилоти умумии асосӣ ва 3127 муассисаи миёнаи умумӣ мебошад. ҳамчунин дар ҷумҳурӣ теъдоди муассисаҳои типи нав 146 адад буда, аз онҳо 75 ададро гимназия ва 71 ададро литсей ташкил медиҳад. барномаи давлатии таъмини муассисаҳои таҳсилоти умумии ҷумҳурӣ
бо кабинетҳои фаннӣ ва озмоишгоҳҳои муҷаҳҳази таълимӣ барои солҳои 2018-2020 бо қарори ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон тасдиқ карда шуд, ки ба фарқ аз барномаи пешина дар баробари кабинетҳои фаннӣ, озмоишгоҳҳо, инчунин таъмини кабинетҳои суруд ва мусиқии муассисаҳои таълимӣ бо асбобҳои мусиқиро низ дар бар мегирад. қабули барномаи мазкур ба омӯзиши амиқи фанҳои дақиқ, фароҳам овардани шароит барои тадрис бо усулҳои муосир, тарбияи эстетикии хонандагон ва баланд гардидани сифати таҳсилот мусоидат менамояд. имрӯз дар муассисаҳои таҳсилоти умумии шаҳру ноҳияҳои ҷумҳурӣ 66780 адад компютер ва 10778 принтер, инчунин 3046 тахтаи электронӣ мавриди истифода қарор дорад. дар ҷумҳурӣ агар то соли 2009 як муассисаи таълимӣ презентӣ фаъолият менамуд, дар соли 2020 ин шумора ба 9 адад расида, айни замон 9 мактаби презентӣ барои хонандагони болаёқат фаъолият менамояд. фаъолияти мактабҳои мазкур нишондиҳандаҳои хуб дода, хонандагони ин муассисаҳои таълимӣ аз ҳама зиёд ҷойҳои намоёнро ишғол намуда, дар соли 2019 дар олимпиадаҳои сатҳи ҷумҳуриявӣ 37.9% ва байналмилалӣ 60.1% ҷойҳои ифтихориро ба даст овардаанд. ҳаракати олимпӣ дар ҷумҳурӣ аз зумраи тадбирҳои андешидаи Вазорати Маориф ва илми Ҷумҳурии Тоҷикистон мебошад, ки барои дарёфт ва рушди истеъдодҳо равона шудааст. таҳлили сифатии олимпиадаҳои ҷумҳуриявии анъанавӣ, номӣ, dastavî ва наврасон нишон дод, ки таъсиси марказҳои дарёфт ва рушди истеъдодҳо дар ҷойҳо ба манфиати кор буда, ба боло бурдани сатҳи дониши хонандагон мусоидат менамояд. агар то соли 2012 дар ҷумҳурӣ ҳамагӣ як олимпиадаи фаннӣ, яъне олимпиадаи фаннии хонандагони муассисаҳои таҳсилоти умумӣ бо иштироки 943 нафар хонанда дар соли 2016 бошад, 4 олимпиада ва бо иштироки 1164 нафар, пас дар соли 2020 21 озмун ва олимпиада бо иштироки беш аз 2500 нафар хонанда ба нақша гирифта шудааст. аз ҷумла олимпиадаи фаннии хонандагони муассисаҳои таҳсилоти умумӣ, олимпиада аз фанни математика ба номи Умари Хайём, олимпиада аз фанни технологияи иттилоотӣ ба номи Алхоразмӣ, олимпиада аз фанни физика, астрономия ба номи Абурайҳони Берунӣ, олимпиада аз фанни химия ба номи Закариёи Розӣ, олимпиада аз фанни биология ба номи Абуалӣ Ибни Сино, олимпиада аз фанни география ба номи Носири Хусрав, олимпиада аз фанни ҳуқуқ ба номи Куруши Кабир, олимпиада аз фанни таърих ба номи Бобоҷон Ғафуров, олимпиада аз фанни забон ва адабиёти тоҷик ба номи Абу Абдуллоҳи Рудакӣ, олимпиада аз фанни забони русӣ ба номи Александр Пушкин, олимпиада аз фанни забони англисӣ ба номи Уильям Шекспир, олимпиадаи dastavî хонандагони мактабҳои президентӣ ва литсейҳо барои хонандагони болаёқат аз фанҳои табиӣ, риёзӣ, олимпиадаи dastavî хонандагони мактабҳои президентӣ ва литсейҳо барои хонандагони болаёқат аз фанҳои ҷамъиятӣ гуманитарӣ, олимпиадаи dastavî аз фанҳои ҷамъиятӣ гуманитарӣ барои синфҳои 9-10, олимпиадаи dastavî аз фанҳои табиӣ, риёзӣ барои синфҳои 9-10, олимпиадаи фаннӣ барои наврасон барои синфҳои 5-8, олимпиадаи лоиҳавии ихтироъкорони Интекс, олимпиадаи Spelling Bee,
олимпиада оид ба шоҳмот байни хонандагони муассисаҳои таҳсилоти умумӣ. озмуни хонандагони сол. барои мардуми тоҷикистон ифтихор аст ки имрӯз фарзандони онҳо дар дилхоҳ озмуну олимпиадаҳои рақобатпазири байналмилалӣ байни чандин кишварҳои дунё ширкат кардаву парчами давлатии худро баланд мебардоранд. истиқлолият ба хонандагони тоҷик имконият дод ки дар олимпиадаҳои ҷаҳонӣ ширкати фаъолона варзида сазовори шоҳҷӯиза, гран-при, медали тилло, нуқра ва биринҷӣ гарданд. даври ҷумҳуриявии олимпиадаи фаннии хонандагони муассисаҳои таҳсилоти умумӣ ва олимпиадаҳои номии хонандагони муассисаҳои таҳсилоти умумӣ дар соли таҳсилии 2019-2020. умуман дар ҷумҳурӣ 75 муассисаи таҳсилоти миёнаи касбӣ фаъолият менамояд ки дар муассисаҳои мазкур аз рӯи 7 равия соҳаи тиб, омӯзгорӣ, аграрӣ, фарҳанг, техникӣ, технологӣ, иқтисодӣ ва 166 ихтисос мутахассисон омода карда мешаванд. айни замон дар муассисаҳои таҳсилоти миёнаи касбӣ 6578 нафар омӯзгорон фаъолият карда истодаанд ки аз ин теъдод 125 нафарашон номзад ба докторони илм мебошанд. бо мақсади баланд бардоштани сифати таълим дар зинаи таҳсилоти олии касбӣ корҳои зиёде аз қабили таҷдиди назар кардани мазмуну мундариҷаи таълим, муайян намудани самтҳои афзалиятноки илмӣ, созмони технопаркҳо, таъсиси корхонаҳои хурди илмиву истеҳсолӣ, такмили ихтисоси кормандон ва устодон, ривоҷу равнақ додани робитаҳои байналмилалӣ дар асоси табодули донишҷӯён, кормандони илмӣ ва омӯзгорон ва ғайра ба анҷом расонида шудааст. ҳамзамон дар ҷумҳурӣ 40 муассисаи таҳсилоти олии касбӣ, 17 донишгоҳ, 13 донишкада, 1 консерваторияи миллӣ, 4 муассисаи таҳсилоти олии касбӣ мақомоти ҳифзи ҳуқуқ, 1 филиали муассисаҳои таълимии дохил ва 3 филиали муассисаҳои таълимии хориҷи кишвар, 1 донишгоҳи Осиёи марказӣ фаъолият менамоянд ки дар онҳо зиёда аз 210 000 донишҷӯ таҳсил менамоянд. дар соли таҳсили 2019-2020 муассисаҳои таҳсилоти олии касбиро бештар аз 34 000 аз рӯи ихтисосҳои гуногун хатм намуданд. яке аз самтҳои афзалиятноки соҳа таҳия, нашр ва таъмини муассисаҳои таҳсилоти умумӣ ба китобҳои дарсӣ ва маводи таълим мебошад. дар нимсолаи якуми соли 2020 аз ҷониби маркази таҳия, нашр ва муомилоти китобҳои дарсӣ, илмию методӣ дар ҷаласаҳои шӯрои миллии таҳсилот ва мушовараи вазорати маориф ва илми ҷумҳурии Тоҷикистон 121 дастхати адабиёти таълимӣ мавриди баррасӣ қарор гирифта ба чоп тавсия шудааст. дар ин давра 25 номгӯи китоби дарсӣ, 8 номгӯи маводи таълим, дастурҳои методии раҳнамои омӯзгор барои таълим, журнали синфи 1, номгӯи китоби дарсӣ барои муассисаҳои таҳсилоти олии касбӣ нашр шуд ки дар маҷмӯъ 1 384 404 нусхаро ташкил медиҳад. ҳамзамон дар ин давра аз ҷониби вазорати маориф ва илми ҷумҳурии Тоҷикистон 529 номгӯи китобҳои бадеӣ ба теъдоди 992 915 нусха ба маблағи 8 271 582 сомонӣ нашр ва қисман аз муассисаи нашриявии маориф ва муассисаи нашриявии адиб харидорӣ шуда ба муассисаҳои таълимӣ супорида шудааст. варзиш дар ҳаёти инсон махсусан барои насли наврас ва ҷавон ҳамчун мактаби муҳими ҷаҳонфаҳмӣ ва тарғиби арзишҳои олии инсонӣ аз қабили дӯстиву бародарӣ, сулҳу озодӣ, эҳтиром ба миллатҳои гуногун ва ҳамкориҳои судманди байни кишварҳо хизмат мекунад. аз ин рӯ ҷиҳозонидани иншооту маҷмӯъаҳои варзишӣ бо таҷҳизоти варзишии замонавӣ аз корҳои дурнамоии ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон маҳсуб меёбад.
имрӯз ҷиҳати татбиқи амалии рушди тарбияи ҷисмонӣ ва инкишофи варзиш дар қаламрави ҷумҳурӣ мувофиқи маълумотҳои оморӣ 10071 иншооти варзишӣ новобаста аз шакли моликияташон ба қайд гирифта шудааст ки аз ин 122 варзишгоҳ 7212 майдончаи варзишӣ 1803 толори варзишӣ 93 ҳавзишиноварӣ ва 37 маҷмӯа ва 804 иншооти махсуси варзишӣ аз қабили тир, боулинг, фитнес ва клубҳои ихтиёрӣ фаъолият менамоянд. Дар соли ҷорӣ дар шаҳру ноҳияҳои ҷумҳурӣ 58 иншооти варзишӣ сохта ба истифода дода шудааст. бо мақсади ҷалби наврасону ҷавонон ба варзиш дар ҷумҳурӣ 128 мактабҳои варзишӣ амал менамоянд ки аз ин як маркази ҷумҳуриявии омодагии олимпӣ, 4 мактаби маҳорати олии варзиши ҷумҳуриявӣ, як маркази омодагии олимпӣ дар шаҳри Хорух, 2 мактаби маҳорати олии варзишии вилоятӣ, 3 мактаби хусусии варзишии ҷумҳуриявӣ, 12 мактабҳои махсуси варзишии захираҳои олимпӣ, 95 мактабҳои варзишӣ дар шаҳру ноҳияҳо ва 10 мактабҳои варзишӣ дар тобеияти иттифоқҳои касабаи мустақил ва ташкилоти ҷамъиятии ҳосилот мебошанд. насли хушбахти замон, ҷавонону наврасон имрӯз хушбахт аз онанд ки ҳукумати мамлакат ба рушди соҳаи маориф, фарҳанг ва варзиш таваҷҷӯҳи махсус зоҳир мекунад ва ҷиҳати бунёди муассисаҳои нави таълимӣ, таҳкими зинаҳои моддиву техникӣ ва кадрии онҳо тадбирҳои амалӣ меандешанд, то ки наврасону ҷавонон ҳамчун насли соҳиб маърифату соҳиб касб ба воя расида идомадиҳандагони роҳи гузаштагони шарафманди худ бошанд.